Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ассалому алайкум, аҳли санъат инҷо ҳастанд, блогерҳо инҷо ҳастанд, бисёр ёру дӯстони мо инҷо ҳастанд. Ва ман вақтҳои охир, гӯед, бисёр сурудҳое гӯш мекунаму ҳайрон мешавам. Баъзан, масалан, мегирем, дар бораашон гап мезанам, суҳбат мекунем, мегӯям, лекин ҳайрон мешавед. Масалан, сурудҳои ҳозира умуман дигар шудагӣ, гӯед. Масалан, сурудҳои ҳозира мазмунаш дигар шудагӣ. Масалан, пештар сурудҳо буд, чӣ хел мазмун дошт, чӣ хел як калимаҳои хушро дошт, ҷумлаҳои хушро дошт. Масалан, мегирем, ҳозир аввал клипа фикр мекунем. Масалан, мегӯем, дута пеши мошини хушрӯ баистода, агар съёмка кунӣ, зур мешавад. Баъд музыкая фикр мекунем, баъд текст кофтанба медароем де барои суруд. Масалан, мегирем, пештар аввал матна интихоб мекардагӣ, баъд музыкая, баъд клип мекардагӣ, агар ҳамонам зарур бошад. Недавно даромадам, гӯед, дар Ютуб дидам. Мана, масалан, ҳама Ютуба медонанд, на? Агар Ютуба донед, як бор садо диҳед, ки ман фаҳмам, ки Ютуб тамошо мекунед. Ютубба даромадам, ҳамин 50-та мардаки калон, гӯед, ҳамин хел ҷомаҳое пӯшидагӣ, тобистони гармба, гӯед, ҳамин шашмақом запись кардагӣ, 40 минут де, 40-та просмотр. Ҳамунам худошон де даромада тамошо кардагӣ. Якта репа даромада мебинед, вай 5 миллион просмотраша, масалан, 10 миллион просмотраша, 15 миллион просмотраша. Ё ки, масалан, диҷей, як бор якумин суруда монед. Мана, ҳама каса гӯш кунед, сурудҳои пештара чӣ хел буданд. Мана, якта монед, якум суруда. Як ханда куне гул, як ханда куне гул, як ханда куне гул, лаби хандонат садқа. Раҳмат. Небинед, як ханда куне гул, лаби хандоната садқа. И хушрӯгӣ гапа бинед. Анакун сурудҳои ҳозирая гӯш мекунем. Кани, якумаша монед, чи дӯстам. Суруди бисёр аҷоиб, мазмунаш бозе ҳайрон мешед. Дуюм суруд. Мара сарте, ту мара сарте, суратомона бигидарте. Мара сарте, ту мара сарте, чизе байн муда буд, ту дарте. Всё, раҳмат. Мара сарте, ту мара сарте, суратои биги дарте. Чӣ хел мешудааст, ки, масалан, мегирем, пештар ами мардак сар медод де духтара. Ва чӣ хел мардак шуданаш дакор, ки пеш занаш барафта, илтимос, мана сарте, ба худо, ман дига наметонам. Ин бача неки найко, ҳамин суруда хондагӣ то охира бурдагӣ кора. Семаша монед, як бор давоми ҳамин суруд. Сар доди дастма, ту сар доди дастма. Раҳмат. Сар додагӣ де, ахираш илтимос кардагӣ, ба худо гуфтаги, сарте мана, гӯ, сар додагӣ. Масалан, мегирем, ё ки сурудҳое гӯш мекунем, масалан, ёри хушдилам Зулайхо. Масалан, чӣ қадар суруда бинед, чандин сол шудаги, 50 сол падарон мо гӯш мекарданд, бобоон мо гӯш мекарданд, мо ҳозирам гӯш мекунем. Лекин, масалан, мегем, дидан як суруда гӯш карда, мазмунаша бинем. Мана, мони чормаша як бор. Раҳмат. Якумаш ин ки бача худаш неконкретно одаме ки гуфтааст, ки направо и налево. Ту выбор кардан дакор аввал, фақат право мерими ё як як лево мерими. Инста королева ва чӣ хел королева будааст, ки меғалтона дева гуфтааст. Барои ин хел занак кати зиндагӣ кардан дух дар кор де. Масалан, Қуръона таги даст саратон монда хом меред. Худо накунаду ин занак агар бедор шуда монад, крокодил де баратон ба. Масалан, мегирем, ё ки суруди дигариша монед як бор. Зебо, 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 ҳусни зебо, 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 ҳусни зебо, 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 зебо. Раҳмат. Ҳусни. Дар ҳамин суруд калимаи зебо зиёда аз 247 бор истифода шудагӣ. Ин бача дига калимаҳое намедонад ми? Масалан, хушрӯ, фасон, базеб, қаду қоматдор. Як суруд, ин суруд 10 миллион зиёд просмотр дорад. Масалан, даромада гӯш мекунед, ҳам аз сараш то охираш зебо де, зебо, зебо, зебо. Ва зебоям бо мегардад, амихе биё, биё гуфта. Ман ин сурудҳои навбатӣ анаку подряд тез тез монда гузаред. Наздиктар биё, кабутари сиёҳ, маро гирам роҳ. Раҳмат, раҳмат. Ман ҳамин суруда вақте ки гӯш кардам, гӯед, бисёр дар ҳайрат мондам. Гӯед, ягон бор шумо кабутари сиёҳа дидагиме? Ва чӣ хел кабутарш нашдагор, ки сиёб сиёҳ бошад де? Ё вая модараш, масалан, кабутари сафеду падараш зоғ ме? Ягон хел гибрид кабутар мевай. Духтара гуфтаистодааст дебо наздиктар биё, кабутари сиё. Масалан мегирем, ин суруда Дубай ба съёмка карданаш дакор, а онҷо ягон ту барфак мебуроду мебиёд. Инашам ҳарчи ман якта клипа тамошо кардам, гӯяд ҳақ дар ҳақиқат, гӯяд, як ҳофизи худамо ҳамин хел дар Дубай суруд хонда истодиан. Духтараки зебоӣ ба зеба қафо ба дута цеп сиё рах карда истодааст, гӯяд. Мазмунаши нафаҳмидам, гӯяд. Масалан мегирем, анаку сурудҳои навбатия монед. Раҳмат. Ман намедонам, ин бачаҳо ба чӣ кор кардагӣ, гӯед. Масалан, якташ мана сар те мегӯяд, дуюмаш фақат зебо ме, инаш бо давае, дафшае, гумшае гуфта истодааст. Зана и то ҳамин дараҷа ин бачаи дилаш ба задагӣ, ки уже тоқаташ нест, гӯед. Масалан мегирем, якта реп хондам, гӯед, чанде пеш дар чӣ мегӯ, дар Ютуб гӯш кардам. Намегӯям, ки хондагӣ, лекин мазмуни тексташа гуфта метавам шумо, мазмуни матнаша, чунки матна ман аз ёд карда натонистам, бисёр матни вазнин. Матнаш ба чӣ мегӯяд? Масалан мегирем, шумо ягон бор ҳамин хел матн нафаҳмидагӣ, матни суруда? Масалан, бача ғамгин шуда, борон зада истодааст, хонда истодааст, гуфта истодааст, ки «Лайло, Лайло, ман тура дӯст медоштум, не ки ту гул биёр гуфтӣ, гул қиматай. Ман Мерседеса дузидим, баъд фурӯхтум Мерседеса, ту да гул харидим, ба мана шинондан. Лайло, не ки ту мардак будӣ», гуфтааст, «Мерседеса фурӯхтӣ, мана бировардӣ». Суруда бинед. Масалан мегирем, бо давомаш ава суруда мегӯд: «Лайло, мана ози борон зада истода, ман бурафта истодам, дар як чет бинем, як БМВ истодаги, ай хиёлам БМВ-ра дизм, не ки соҳиби БМВ ман мешиносам, ӯ муллоай, мулло опасный», мегӯд. Суруда бинед. Масалан мегирем, ҳайрон мешед. Ё ки сурудҳои навбатия монед як бор. Кабутари боми туям, мазан ба сангам, марав, марав. Дигари суруд монед. Кабутар будаму парвоз кардаме, ҳамун лаҳза ба дилдор Навбатӣ. расидаме. Каб каб кабутар, кабутар. Бо дигараша монед, боз ҳаст. Кабутар азум шишта макато барбар азум шишта. Раҳмат, раҳмат. Давомаша намонидам. Не, ман ин сурудҳоя барои чӣ мондам? Шумо гӯш кардед, ба фикрам, фаҳмидед. Муроҷиати ман ба ҳамаи санъаткорон, ба ҳамаи ҳофизон, шоирон гуфтанӣ ҳастам, ки масалан дар ҳамин сурудҳо, дар ҳамаи сурудҳое ки мехонанд, қариб ки дар ҳамаи ҳофизҳо суруде ҳаст, ки дар бораи кабутар хонда шудааст. Дар табиати зебои Тоҷикистони мо зиёда аз 500 намуд дигар паррандаҳо ҳастанд. Ҳамин як кабутар балоба намонад де. Айму кабутар, наздиктар биё, кабутари. Вай кабутаре сиё кардан, суруд ба истифода бурдан, парид, ғалтид, хест, вай кабутар безор шудаги. Аммо медонед, мебинад. Масалан мегирем, ё ки тӯйҳо баям сар метиҳанд кабутар, дута кабутара гирифта сар метиҳанд, ки бахташ ҳаво ба буравад, кушода шавад, мегӯ. Баъд аз як моҳ оила ҷудо мешавад. Барои чӣ, медонед ми? Вай кабутар парида мераду ақафо мебиёд, қапида аз дига буданинаш меандозанд. Бизнес кадаги, гӯед, кабутара. Барои ҳамин аз ҳамин шумо хоҳиш мекунам, ки дигар паррандаҳое, масалан зоғ, мусича, чумчуқ, ана турна, лаклак, дигар дигар паррандаҳое дар сурудҳотон истифода баред, чунки панҷ панҷа баробар не. Ҳами дига паррандаҳоям зиқ нашаванд. Ваёям ҳаминҷо ният карда омадае, ки дар бораи манам яке, масалан мегирем, ягон кас суруд мехонад гуфта. Раҳмати калон ба ҳаматон.